салом алейкум тамошобинони муҳтарам. Ман ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров ҳастам. Шумо дар канали ютуби Бунёди Бузургмеҳр ҳастед. Ин барномаи тафсир аст ва дар ин навбат ман мехостам ба шумо фарқият, хусусият, меъёрҳои муайянкунандаи ки кадом амал чӣ ҳисобида мешавад ва ҷавобгарӣ барои содир кардани ду амалро ба шумо гуфта диҳам. Ин ду амал аз рӯи ном ва аз рӯи кирдор бо ҳам хеле ҳам монанд ҳастанд, вале фарқият вуҷуд дорад дар онҳо. ҳам фарқият дар намуди содир кардани амалҳои ғайриқонунӣ ва ҳам фарқият дар ҷазо барои содир кардани онҳо. суханро кӯтоҳ мекунам ва мегӯям, ки сухан дар бораи авбошӣ ва майда авбошӣ меравад. Дар кадом ҳолат амал авбошӣ ҳисобида мешавад, дар кадом ҳолат амалро майда авбошӣ ҳисоб мекунанд ва чӣ ҷазо пешбинӣ карда шудааст барои содир кардани ин амалҳо. Авбошӣ ин амали ҷиноятӣ аст, ки барои содир кардани он ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ карда шудааст. Дар кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 237 махсус модда ҳаст, ки аз 3 қисм иборат аст. номаш авбошӣ аст. Дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, моддаи 460 номаш майда авбошӣ аст, ки дар он ҳам мафҳуми майда авбошӣ, ҳам он амалҳое ки майда авбошӣ ҳисобида мешаванд ва ҷавобгарӣ дар он навишта шудааст. бинед, дар қисми якуми моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ оварда шудааст, ки авбошӣ ин дағалона вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ аст. мана ҳамин тартиботи ҷамъиятӣ чӣ гуна вайрон карда мешавад, дар давоми он нависта мешавад, ки дар беэҳтиромӣ нисбат ба ҷамъият зоҳир мегардад ва диққат кунед шарти асосиш ва бо зӯроварӣ ба шаҳрвандон ё таҳдиди истифодаи зӯроварӣ, ҳамчунин нести нобуд ё вайрон кардани молу мулки ғайр алоқаманд мебошад. Агар ана ҳамин зӯроварӣ ба шаҳрвандон ё таҳдиди ҳамин зӯроварӣ ба шаҳрвандон вуҷуд намедошт дар амали шахс, мумкин аст, ки ҳаракатҳои ин шахсро ба моддаи 260 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бандубаст кард ва аз амали ҷиноятӣ ё ин ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ гузаронд. Чунин ҳолат ҳам медонед, ки дар Тоҷикистон ба қарибӣ ҳам рух дод. Алишер Гулов, писари Гулшералӣ, барои латукуб кардан, занозан, дағалона вайрон кардани тартибот, зарар расонидан ба саломатии ду ашхос, ба ҷои он ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад, ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шудааст ва ба муҳлати 5-7 шабона рӯз ӯро ҳабси маъмурӣ карданд, дар ҳоле ки бояд чунин ашхос ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешуд. чӣ хеле дидем мафҳуми асосии авбошӣ дар қисми якуми ҳамин модда оварда шудааст, яъне дағалона вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ, бо доду вой, оромиро халалдор кардан, безубида кардани шаҳрвандон, роҳгузарон, ки дар беэҳтиромӣ нисбат ба ҷамъият зоҳир мегардад, яъне ки манфиатҳои ҷамъиятиро сарфи назар карда бо зӯроварӣ ба шаҳрвандон ё таҳдиди истифодаи зӯроварӣ, ҳамчун несту нобуд ё вайрон кардани молу мулки ғайр алоқаманд мебошад. Дар ин маврид ҷазо аз ҷарима аз андозаи 500 то 1000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва ё маҳрум кардан аз озодӣ ба муҳлати то 2 сол ҷазо дода мешавад. Вале агар шумо ё касе авбоширо дар гурӯҳе содир кунад, гурӯҳи шахсон ё ки гурӯҳи шахсон бо маслиҳати пешакӣ содир кунад, агар ин гурӯҳ муташаккил бошад, агар ин шахсон ин амалро якчанд мартиба такрор карда бошанд, агар дар натиҷаи авбошӣ, дар натиҷаи истифодаи зӯроварӣ ба шаҳрванд зарари миёна ба саломатӣ расида бошад, агар авбошон ба намояндаи кормандони мақомоти қудратӣ ё ки дилхоҳ шахсе, ки пеши роҳи содир кардани авбоширо мегирифт, муқобилат нишон дода бошанд, агар авбошӣ
ба як тарзи бешармии хоса ки дар қонун оварда шудааст, ки дар бетиноӣ ошкоро нисбати меъёрҳои қабулшудаи одобу ахлоқ истифода ёфтааст. маънои онро дорад, ки дар ягон ҷо рӯи рост истода ҳоҷаташро қаноат мекунад, як чиз мегӯянд ба тоҷикӣ, тораат мекунад, як кори дигар мекунад, амалҳои ғайри ахлоқӣ мекунад, ягон узви баданашро, ки аз рӯи одоб нест, онро нишон додан ба ҷамъият нишон медиҳад, дашном мекунад, дигар корҳо мекунад. он чизе ки меъёрҳои умумӣ қабулшудаи ҷамъиятиро вайрон мекунад, агар содир карда бошад, дар ин маврид андозаи ҷазо зиёдтар мешавад. аллакай ҷарима метавонад шавад аз 1000 то 2000 нишондиҳанда ва барои ин амал мумкин аст ки то 5 сол шахсро аз озодӣ маҳрум созанд. ва қисмати сеюм ҳамин моддаи 237 авбошӣ дар бораи он сухан меронад, ки агар авбошӣ расонидани зарар ба саломатӣ ё ин ки расонидани зарар ба амволи ягон кас, зӯроварӣ кардан нисбати корманди мақомоти қудратӣ ё ин ки шахси оддӣ ҳам ки бошад, барои пешгирӣ кардани ин амал мадад мерасонд, зӯроварӣ нисбати он кардан, монеа шудан ба фаъолияти онҳо, агар ин кирдорашро бо истифодаи силоҳ ё ин ки ягон ашёе ки ба сифати силоҳ истифода бурда мешавад, ё ин ки агар ин шахс аллакай якчанд маротиба ҳамин амалҳоро содир карда бошад ва рецидивист ҳисобида бошад, дар ин ҷо аллакай ҷазо дар намуди ҷарима аллакай пешбинӣ карда нашудааст. Якбора ҷазо ин маҳрум кардан аз озодӣ аз 5 то 7 сол аст. дар ин ҷо бояд қайд кард, ки сухан дар бораи истифодаи силоҳ ё предмети ба сифати силоҳ истифодашаванда гуфта мешавад. яъне ки дар ин ҷо силоҳро медонем чи аст, силоҳи сард метавонад буд, силоҳи оташфишон метавонад буд, вале предмете ки ба сифати силоҳ гуфтааст, чиро қонунгузор дар назар дорад? дилхоҳ ашёе ки ҳамчун силоҳ мумкин аст онро истифода буд. болиқа мумкин, чӯб. агар мисол ин ҳодисае ки мисол ҳамин агар ҳодисаи Алишер Гуловро дар мисоли ҳамин барномаамон оварда гап занем, мисол онҳо дар тарабхона ҷангу ҷанҷол карданд, мумкин ҳамун сихи шашлик истифода шавад ҳамчун силоҳ, мумкин стол, табуретка, ягон ашёи дигаре ки расонидани зарба ба воситаи он ба саломатии инсон метавонад зарари ҷиддӣ расонад. ин тафсири моддаи 237 буд, яъне ки авбошӣ. ва биёед назар мекунем ба моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар бораи майда авбошӣ. майда авбошӣ чӣ будааст? дар қонун оварда шудааст, ки майда авбошӣ ин дар ҷойҳои ҷамъиятӣ дашном додан, ҳақорат кардан, ба таври таҳқиромез дарафтодан ба одамон, ба роҳгузарон дар меафтеду суханҳои қабеҳ мекунеду ё ин ки чӣ хел мекунанд, пранк мекунед, ҳамчунин содир намудани дигар кирдорҳои ба ин монанд, ки тартиботи ҷамъиятӣ ва осудагии одамонро халалдор мекунад. яъне ки дар ин ҷо метавонад майда авбошам ҳамон одамеро ҳисоб кунем, ки баъди соати 11 шаб, вақти шабона дар тамоми қаламрави Тоҷикистон ба вуҷуд меояд ва бояд оромӣ нигоҳ дошта шавад, бо суханони баланду бо овозҳои баланду намедонам суруд мехонад, ё ин ки магнитофонашро баланд карда дар байни хона додувой мекунад, ё ки бо суръати баланд бо сигналу як мусиқии баланд мошинашро меронад инсун онсун, яъне ки халалдор мекунад оромии одамонро, ё ин ки ба онҳо дар меафтад дар ҳолати сархушӣ, бе ягон сабаб дашном мекунад, вале зӯроварӣ истифода намебарад. бинед, дар ин ҷо гап дар бораи зӯроварӣ намеояд. дар чунин ҳолат агар шахс ин кирдорро содир кунад, ба ӯ аз 7 то 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳои ҷарима мекунанд, ё ин ки ҳабси маъмурӣ аз 5 то 15 рӯз муқаррар карда шудааст. бинед дӯстон, барои майда авбошӣ ҷазо
аз ҳабси майда аз 5 то 15 шабона рӯз ва ҷаримааш аз 7 то 10 нишондиҳанда, вале барои авбошӣ ҷаримаҳо ҳам калон, майдатарин ҷарима аз 500, калонтарин 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо меравад ва ҳабс низ на ба рӯз, балки ба сол аст. Фарқияти асосии ин ду амали ғайриқонунӣ дар истифодаи зӯроварӣ аст, ё ин ки таҳдиди истифодаи зӯроварӣ. барои исбот кардани таҳдиди истифодаи зӯроварӣ бениҳоят бояд кори дақиқ бурда шавад, шоҳидон бояд бошанд, далелҳои воқеӣ пешниҳод карда шавад, ки оё таҳдиди истифодаи силоҳ вуҷуд дошт ё ки надошт. ин яке аз нуқтаҳое мебошад, ки дар сурати ғайриинсофона кор кардани кормандони мақомоти тафтишотӣ, амали шумо метавонад ки аз майда авбошӣ ба авбошӣ мубаддал гардад ва чиқдре ки дидед ҷазои он калонтар аст. тавсияи мо ба шумо ҳамин аст, ки дӯстон орому осуда бошед, баҳсу музокираҳои худро ба таври гуфтушунид ҳал кунед. шарт нест ба якдигарро задану зӯрии худро нишон додан ва ин оқибати нағз надорад ва ҳам парвандаи шумо сиёҳ мешавад ва ҳам обрӯи шумо дар назди ҷамъият паст мешавад ва ба ҷавобгарӣ ё маъмурӣ ё ҷиноятӣ кашида мешавед. дӯстони гиромӣ, дар охир гуфтанӣ ҳастам, ки лайк мондан, подписатсия кардан, обуна шудан ба канали мо, ба дӯстонатон тавсия додани онро фаромӯш накунед. Савол дошта бошед, пешниҳод дошта бошед, марҳамат, дар ҳамин комментария ё ки дар рақамҳое ки ба шумо пешниҳод карда мешавад метавонед нависед. мо кӯшиш мекунем ба ҳамаи онҳо ба шумо ҷавоб гардонем. ташаккури зиёд. Бо шумо ман Ҷамшед Ёров будам.